чаро заволаро даста мезанем? хоҳаре чунин savol навиштанд. Салом дӯстони азизам, ба канали Кулчақанд хуш омадед. Буридани заволаро ман борҳо нишон додам ва мехоҳам махсус ба ҳамин суоли хоҳар посух гӯям, ки чаро мо заволаро бояд даста занем ва чӣ фоидаҳо дорад. Хуб, хамири ин завола барои шумо маълум аст, боз ман дар зери видео менависам. Хамири заволаи буридаро тунуки бад намекунем ба андозаи донаи гугирчӯб ва баъдан буридани риштаҳоро ҳам аз ҳад зиёд борик намебурем, чун аз ҳад зиёд агар борик буридем онро даста зада намешавад, ба ҳамин андозае ки дар навор мебинед. Ба ҳар ҳол ман аз ҳамин усул истифода мекунам. Ҳар кадбону ба тарзи худаш кор мекунад ва ман солиёни зиёд, масалан таҷрибаи бештар аз 30 сола дорам ва шукри худованд ҳама вақт натиҷаи хуб мегирам. Ва ман аз ҳад зиёд хамирро ҳам тунук намекунам ва аз ҳад зиёд борик ҳам намебурам, барои он ки даста зада намешавад. Ва ҳозир ман қисматҳои хурдашро алоҳида бад мегирам, танҳо мобайнашро мегирам ва бубинед ҳозир хамири мо ғафстар аст ва тақрибан 50 сантиметр аст ва баъд орд зада даста задан мегирем. Вақте ки даста мезанем, худатон ҳозир мебинед ки оҳиста оҳиста риштаҳои мо дароз шудан мегиранд ва ҳар мавриде ки мехоҳем пеш аз оне ки даста занем каме орд мезанем ва даста мезанем, вале аз ҳад зиёд орд ҳам задан лозим нест. Ва бубинед дӯстон, оҳиста оҳиста заволаи мо, яъне риштаҳои мо дароз шудан мегиранд. Ва ҳар боре ки мо даста мезанем, як манфиати хуби даста задан он аст ки хамирро тасма мекунад. Яъне бибиҳои мо ҳамин хел мегуфтанд хамир тасма мешавад. Яъне чӣ? Яъне ки вақте ки тасма ки шуд, дигар вақте ки инро мепазед, дар об меандозед ё ки ҳамчун тӯпа кашида мегиред, ин дигар ғам наметиҳад, яъне хамир намешавад. Мана бубинед дӯстон, борик шуд, ҳоло ҳам даста занем мешавад, вале аз ҳад зиёд боз борикаш ҳам дар вақти пухтан баъд каме метавонад шал шавад. Барои ҳамин аз ҳад зиёд борик дигар даста намезанам. Ва он хурдҳое ки буданд аз канорҳои хамир, онҳоро алоҳида даста мезанам, чун онҳо хеле хурд ҳастанд ва инҳоро ҳам алоҳида даста мезанем ва дар канораш мегузорем. Ва дӯстони азиз, ҳозир вақте ки ба дег меандозем, худатон шоҳид мешавед ки хамири мо ҳамин хеле ки ба дег андохтем, ҳамин хел мебарорем. Ман ҳамин қадар дарозиаш шуд, яъне чӣ хеле ки гуфтам, ҳоло ҳам даста занем мешавад, вале аз ҳад борики бадашам он қадар дар вақти пухтан хуб нест. Ва андозае ки ҳозир аз мо шудааст, яъне 1 метру 5 сантиметр. Хай ҳамин ҳисоби миёнаашро гирем ва аз ҳамин даста задан ҳамин қадар ба дарозӣ омадан ва дигар зарурияти даста задан нест. Ва дӯстони азиз, ҳозир инро ба дег меандозем ва худатон бубинед ки ҳамон гуна ки ба дег андохтем, ҳамон гуна аз дег мебарорем, яъне на хамир мешавад, на мечаспад, на шал мешавад. ва бубинед дӯстон, ҳамин хел дона дона тоза истодааст ва оби мо ҳам бинед, оби мо сафедобаю пури орд намешавад. Мана бубинед дӯстон, донаҳои риштаҳоро ҳисоб карда мешавад, тамоман начаспидан ва ана ҳамин сирри муваффақияти даста задани хамир дар ҳамин аст ки хамирро тасма мекунад ва дар вақти пухтан шал намешавад. хуб дӯстони азиз, умедворам ки ба суоли шумо посухи дуруст гуфта тавонистам. Ба ҳар ҳол ман аз таҷрибаи худ гуфтам ва он чӣ ки медонистам ва метавонистам. Ва дӯстони азиз, умедворам ки он барои шумо муфид буд. То дидор дӯстон.